бародарони азиз, акнун занг задан ба Тоҷикистон хеле осон шуд. Шумо метавонед программаи VoIP-сканро дар телефонҳоятон установка кунед ва ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва бе ягон мушкилӣ занг занед. хубии ин программа дар он мебошад, ки ин программа бе интернет кор мекунад ва видеовизов карда мешавад. ҳангоми регистрация кардан ба шумо 100 рубл подарка карда мешавад. Силкаи программа дар описанӣ мешавад. ҳатман установка кунед ва бе ягон мушкилӣ занг занед. Бародарое ки бисёр BMW пурсида гирдем, ҳолинакта BMW X5 соли 2009 ҳай бачаҳо. Хоб, ҳолина дар пеш бинем. Хоб, як салон шам мегирем, таъмировка кардаги ҳамаш. Хоб. Коробкаша автомат ҳай, хеле автомобил. Бем бародарон. Ё дизелам. Хай набохтон, хатон дило. Ма объём моторшо чанд а? 3 ая. Ҷатош қайд тамирёфта чанд фар? Як сола бародаро ҷатош қайд тамирёфта шуда. Нарша чанд тамира? 140 бу савдо мешавад. Савдо мешавад. Номеро кай норм занг занед. Хай бо барои шумо пурратар маълумот мекард. 155 эйни 115 4 та 5 11. Хай набухтон ди мошина. ҳамин расход чун чанд қа мешавад? 7 литр. хоб бародарое ки бисёр Мерседес пурсида гирдем. хоб накта солиш 99 бачаҳо. ноҷага пешонини. Номер дора ки транзит ҳаст. Дора номер. Аксар автомобил пробег дора. Коробкаш автомат ҳай. Кондиционер ҳамаш кор мекунад. Тонировка кардаги бародаро. Объёмш 2,4 ая. Ба чӣ хеле расход шуда? 10 хада. Ҷатош қайд тонировкаш чанд хад? Бардар 9 мо тонировка дошта, 5 мо ҷатошай. Хоб, нархш ба ҷои мешдаги чанд та? 65 та. Ҳам номеро ҳамон мешавад. Хоб бардар 934 60 60 занг мезанед. Хай бо барои шумо пурратар маълумот мекунад. خب اینا برادران از خونده صنعت بسیاری بچه‌ها گفتن واگنش نقشه بپرسین. خب اینا واگن سالش 2013 های بچه‌ها نه 20 روز شده آوردن شد. خب اینا ما ماجو شخصو با نور میگیرم خیلی بختون خوش رو تماشا کردن میگیریم. اینا سلام شامله. کارو کشام автомат هم مکانیک. چند دایفته کم اتروشون؟ 2,4 بنزین گاز نه؟ نه بنزین خالی. بنزین نه ولی. خب جاتوش چند تایی؟ جاتوش جات نداره آنالوگ داره. جات نداره آنالوگ داره. خب چند سمه بعد یکم جوی میشیدیش؟ میشیدیش 105 105 تا. خب نمره تلفن تابلو اتا؟ 938 938 54 54
46 خب باردار زنگ میزنیم ای با کم برای شما پراتر معلومات میکرد این امریکان کش بوده این امریکان جای دوبای چیکار داره؟ салониш тозагиш шад бо хела фарқ дاره объёмш ду чӯрароиш ду меша бачаҳое ки 29-15 пурсидагӣ буден хоб нактан соли 2005 бачаҳо номерош транзит айнеки нагай пешам будем хоб наматор шамилен бандароян газ бензин ҳам танировка кардаги як мошин оз як салон шам мегирем салон шам бинед ин ҳуҷҷатҳош қайд танировкаш чанд қайкан декабри 2019 баъд чанд сумаи ҳамҷой мешиягиш харидор боша бояд мошина пеш бинам ба маслиҳат хеле масъалаи задагии пусигаи ин тараш чанд тараш дорад задаги краска давдискоя кардагия баъд чанд хамоно нақшам 15000 бо савдо мешавад номеро телефон табу 919 11 11 17 хоб бардор ман номеро як ҳами монум занг мезанед хай бо камида ки маъқул шавад менай пеш бо ҳам суҳбат мешед мошини ҳами шаҳра ё бохтар бардоро ки унда эълан капрсидагӣ буден хоб накта соли 2010 ҳай бачаҳо ҳозир ма ҳамаҷои мошина хушубан ҳавор мегирем хай бо то пурратар маълумот мегирем номерошам навай як салон шам мегирем салон шам бигирем коробкаш автомата акао мотор шаб бигирем мотор бобина мотор бигирем чор балон нав мошинча чор хай бои нахтон бигирем объёмш даем газ бензин баъд чӣ қадар ана расходш расходиш 12 литр да 100 километр мегардад газ қатъиян чӣ ҳуҷҷатҳо чанд қайна акан ҳуҷҷатош солона як сола дорам ҳуҷҷат баъд чанд сум ҷой мешияиш акан мешидагиш ки арзонам мешавад 65 тан мо бардор номеро акан монум занг занем хай бо қайдхош ҳам суҳбат мешем номеро телефон табу акан 934 15 16 16 бардорум ҳамон номерош ҳамаи монум занг занем хай бо барои шумо пурратар маълумот мекунам мошини ҳами шаҳрая бардорое ки бисёр Toyota Camry пусигагӣ будем якта Camry D соли 2010 ҳай бародаро бобини автомобил инҷа ҳастеш салон шамил салон шамил 35,000 пробег дорад коробкаш автомата коробкаш автомата Хашон
номер дора ки ӯ кандагия амира матрошу чанда на Дувнима ё. 2-4 мешавад, 2-5 ё Ага. дувнима американ. газ бензина бензин толя чанд сомай ба ҷой мешинадӣ Дам маслиҳат мегирӣ, акча. То одами мошинфурӯшанд, ҳамаша тен ира мегирад. ҳуҷҷатҳош чанд қайнанд Ҷатош мои марда тамом мешавад. мои марда тамом мешаванд ва чанд сом нақша Моҳи 10 тамон дар ин орисӣ. ҳай бо савдо мешоха номери телефон ҳам ҷастаям 90188 ҳам номеро шебародару занг бизанӣ хай бо савдо мешавад хай нахта бо мошина бинем бародарое ки бисёр кия пурсидагӣ биден хобинакта соли 2013 бачаҳо таъмировка кардагиаи мошин хобинем номер дорад фиркранӣ кард дора номер Ba kesi çıkalım mı? оға Hep devlet mi söylüyor? ҳозир аз салон шамаи гирем салон шамаи автоматикая о ишки ям гирем ҳамин моторошо чанд дона кард Motor ida. газ бензин бензин холӣ чӣ ҳуҷҷатош қаи таъмировка чанд кард 4 миллион дорам чанд сомай ба намҷӯй мешавад Neymişteki hiç savdo meşe. ха нарху барои ҷамонеда Saat mı bu savdo meşe? садта бо савдо мешоха номери телефон ҳастам инҷа 556 05 0009 бо бардор нами номера камай занг мезанед хай бо барои шумо пурратар маълумот мекард ай намохтон бинед бародарони азиз акнун занг задан ба тоҷикистон хеле осон шуд шумо метавонед программаи вебсканро дар телефонҳоятон установка кунед ва ба тоҷикистон бо нархи арзон ва бе ягон мушкилӣ занг занед хубии ин программа дар он мебошад ки ин программа бе интернет кор мекунад ва видеовизов карда мешавад ҳангоми регистратсия кардан ба шумо 100 рубл подарка карда мешавад силкаи программа дар описанӣ мешавад ҳатман установка кунед ва бе ягон мушкилӣ занг